салом алейкум дӯстони ҷони ман. хабарҳои дурӯғ охир надорад. ба ҳамаи шумо гуфтаниям дӯстони азиз ки рейсҳои чатр фурӯхта намешавад. якум. дуюм ки барои мову шумо нест. сеюм, ҳар наворе ки шумо дар бораи авиакас авиалина мефаҳмед дар ютуб инҳо шояд ки бар дурӯғ бошанд ва беохир бошанд, барое ки дар баъзе наворҳо ҳатто номри мара мондагияну дурӯға гуфтанд ки рӯзи 5/05/2020 билет ҳаст. ҳама ба ман занг задан пурсиданд ки ака шумо монден, номеротона монден ки билет ҳастай. ба ман занг задан фаҳмондам билет нест, ин хабарҳои бардурӯғ аст. ба наздикӣ боз як навореро тамошо кардем ки гӯё ки рӯзи 26 шумо метавонед ки рафта айпасолу сахтон номбар кунед ва рес харида тоҷикистон равед, ягон билет. инаш ҳам хабари бардурӯғ аст. ба ҳамаи шумо дӯстони азиз расонданиам ки хабарҳои бардурӯғ ҳастанд. кадоме ки мард аст, шермард аст, кадоме ки мехоҳад ки чиста хона равад, бихезем бирен аэропорт дурои пурсен, занг занен ё ки пурсен. ба шумо мегӯянд ки рейс нест, номаълум аст. правильно. худо нигаҳбонтон бошад дӯстони азиз. ба хабарҳои бардурӯғ бовар накунед. дар навори пештара боз ман ба шумо гуфтам ки дӯстони азиз, аз ҳама беҳтар хубтар сабр кунед. иншоалло ки ҳамун аэропорт кушода шуд, рейс кушода шуд, рейсе ки самолёте ки мепара аис мерава, чате рейс барои мову шумо нест. ва ҳами билет мегӯянд 50,000 шуда. ками росте бовар ка акаҷони 50,000 шаваи мардуми тоҷик чӣ кор мекунӣ? Я уточнила, Парвиз, есть чартеры, но они не продаются. На них вывозят депортируемых граждан Таджикистана. Границы откроют вообще не скоро, и это очень печально. салом алейкум дӯстони ҷони ман. хабарҳои дурӯғ охир надорад. ба ҳамаи шумо гуфтаниям дӯстони азиз ки рейсҳои чатр фурӯхта намешавад. якум. дуюм ки барои мову шумо нест. сеюм, ҳар наворе ки шумо дар бораи авиакас авиалина мефаҳмед дар ютуб инҳо шояд ки бар дурӯғ бошанд ва беохир бошанд, барое ки дар баъзе наворҳо ҳатто номри мара мондагияну дурӯға гуфтанд ки рӯзи 5/05/2020 билет ҳаст. ҳама ба ман занг задан пурсиданд ки ака шумо монден, номеротона монден ки билет ҳастай. ба ман занг задан фаҳмондам билет нест, ин хабарҳои бардурӯғ аст. ба наздикӣ боз як навореро тамошо кардем ки гӯё ки рӯзи 26 шумо метавонед ки рафта айпасолу сахтон номбар кунед ва рес харида тоҷикистон равед, ягон билет. инаш ҳам хабари бардурӯғ аст. ба ҳамаи шумо дӯстони азиз расонданиам ки хабарҳои бардурӯғ ҳастанд. кадоме ки мард аст, шермард аст, кадоме ки мехоҳад ки чиста хона равад, бихезем бирен аэропорт дурои пурсен, занг занен ё ки пурсен. ба шумо мегӯянд ки рейс нест, номаълум аст. правильно. худо нигаҳбонтон бошад дӯстони азиз. ба хабарҳои бардурӯғ бовар накунед. дар навори пештара боз ман ба шумо гуфтам ки дӯстони азиз, аз ҳама беҳтар хубтар сабр кунед. иншоалло ки ҳамун аэропорт кушода шуд, рейс кушода шуд, рейсе ки самолёте ки мепара аис мерава, чате рейс барои мову шумо нест. ҳамин рейси гражданский авиалини мегӯем, гражданский рейс мегӯем. агар кушода шава, иншоалло ки мо ба шумо хабар мекунем. барои ҳамин бародарони азиз, худованд ҳаматона нигаҳбон бошад. аз дасти мо ҳар он чизе ки биёяд кӯшиш мекунем ки уточнит кунем, яъне аниқ кунем, баъд пешкаши шумо кунем. ранге ки патина кардем, як бор мондем, гуфтанд ки кушода шуд, дуюм бор гуфтанд маҳкам шуд, спорем наспорем, гуфта ҳамин хел мо худмо галаго ушидем, айсобе ки мо аниқ карда натонистем. фмс рафтем, ҳатто фмс гуфт ки мо дохилӣ нест. омадем бурдем закона нишон шондем, мега ки ҳо мода ҳастай, ҳамин мохи гуфтем нестай, мега ҳастай. барои ҳамин худо нигаҳбонтон боша бародаро. мо кӯшиш мекунем ки хабарҳои нав ба нав пешкаши шумо намоем, то ки шумо бохабар шавед. номерҳои телефона боз ман мегузорам. хабари нав шед, иншоалло ки занг занед, мо ба шумо мерасонем, ё ки номерои моро сахнаид кунед, то ки дар имо история мемонем ва ҳар як нафара мепартоем хабари нава. агар хай баъзеатон
асабтон ором бошад ки мақсад мо наворҳои бисёр мепартоем дар имо ва ягонтонам мақсад халал нарасонем. Агар хоҳишманди хабарҳои нав бошед, марҳамат имои моро номери телефони мо 982 69 55 сохранид кунед. Иншоалло ки хабар шава мо ба шумо мерасонем. Мо шахсан чиста авиалини, не то что авиаурал ёки Somon Air, мо путешествие крылья мегам. Фирмаи калонтарин шаҳри Екатеринбурги тамоми направления билет дорад. мо ҳамон дар кор мекунем, хабар шава иншоалло ба мо мерасонам. Худо нигаҳбонтон бошад дӯстони ман. ҳамин рейси гражданский авиалини мегем, гражданский рейс мегем. Агар кушода шава иншоалло ки мо ба шумо хабар мекунем. барои ҳамин бародарони азиз, худованд ҳаматона нигаҳбон бошад. аз дасти мо ҳар он чизе ки биёяд кӯшиш мекунем ки уточнид кунем, яъне аниқ кунем, баъд пешкаши шумо кунем. ранге ки патина кардем, як бор мондем гуфтан ки кушода шуд, дуюм бор гуфтан маҳкам шуд, спорем наспорем гуфта ҳамин хел мо худмон галаго шидем, аз ҳисобе ки мо аниқ карда натонистем. ФМС рафтем, ҳатто ФМС гуфт ки мо дар хели нест. омадем бурдем закона нишон шондем, мега ки ҳо мода ҳастай ами. мо худ гуфтем нестай. мега ҳастай. барои ҳамин худо нигаҳбонтон боша бародаро. мо кӯшиш мекунем ки хабарҳои нав ба нав пешкаши шумо намоем, то ки шумо бохабар шавед. номерҳои телефонро боз ман мегузорам. хабари нав шед, иншоалло ки занг занед, мо ба шумо мерасонем. ё ки номерои моро сохранид кунед, то ки дар имо история мемонем ва ҳар як нафара мепартоем хабари нава. агар хай баъзеатон асабтон ором бошад ки мақсад мо наворҳои бисёр мепартоем дар имо ва ягонтонам мақсад халал нарасонем. агар хоҳишманди хабарҳои нав бошед, марҳамат имои моро номери телефони мо 982 69 55 сохранид кунед. иншоалло ки хабар шава мо ба шумо мерасонем. мо шахсан чиста авиалини, не то что авиаурал ёки Somon Air, мо путешествие крылья мегам. фирмаи калонтарин шаҳри Екатеринбурги тамоми направления билет дорад. мо ҳамон дар кор мекунем, хабар шава иншоалло ба мо мерасонам. худо нигаҳбонтон бошад дӯстони ман.